пайвандони Наимҷон Самиев, раҳбари пешини дафтари ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ дар вилояти Суғд мегӯянд бо гузашти 4 рӯз аз боздошти ӯ дар шаҳри Грозний пойтахти Чеченистон дар бораи макони нигаҳдориаш маълумот надоранд. Созмоне бо номи Human Rights Vision Foundation иддао кард, ки Самиев рӯзи 4 декабр аз фурудгоҳи Домодедово Москав ба Душанбе истирдод шуд. Вале мақомоти Тоҷикистон ин хабарро тасдиқ ё рад намекунанд. Аҳмадулло Самиев, писари Наимҷон Самиев, рӯзи 4 декабр дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, пас аз боздошти падараш дар шаби 1 декабр ба шӯъбаҳои умури дохилии Чеченистон муроҷиат карданд, вале дар бораи боздошт ва макони нигаҳдории ӯ ҳеҷ хабар надоранд. Писари Наимҷон Самиев ба Радиозодӣ гуфт, падарашро дар яке аз гузаргоҳҳои шаҳри Грозный дастгир карда, гӯё ба идораи полиси Ставрополь бурданд. Ӯ гуфт, падараш баъди хориҷ шудан аз Тоҷикистон ҳудудан 4 соли пеш дар қаламрави ҷумҳуриҳои мусулмоннишини Қавқози Шимолӣ зиндагӣ мекард. Ба қавли Аҳмадулло Самиев, падараш рӯзи 1 декабр як дафъа ба онҳо занг зада ва гуфт, ки ӯро маъмурони амниятӣ дастгир карданд. Баъди ин иртибот қатъ шуд. Аҳмадулло Самиев мегӯяд, ки падари 56-солааш аз соли 2014 ба ин тараф бо хонаводааш дар Русия мезист. ӯ аз соли 2008 то 2012 раиси дафтари ҳизби феълан мамнӯи Наҳзати Исломӣ дар вилояти Суғд буд ва сипас раёсати ин ҳизбро дар Исфара бар дӯш дошт. Ба қавли наздикон, Самиев бо нияти пешбурди тиҷорату даромади беҳтар соли 2014 тасмим гирифт ба Русия равад ва аз ҳамон замон дар ин кишвар буд. Мақомоти Тоҷикистон то кунун дар бораи иттиҳомоти зидди Наимҷон Самиев чизе нагуфтанд. Манобеъ дар умури дохилии шаҳри Исфара аз зодгоҳи Наимҷон Самиев рӯзи 4 декабр ба Радиозодӣ гуфтанд, ки ӯ дар ҷустуҷӯ набуд. Тасдиқи хабари боздошт ва эҳтимоли истирдод шудани Самиев ба Тоҷикистон феълан имкон надорад. Мақомоти Тоҷикистон фаъолияти ҳизби Наҳзати Исломиро соли 2015 баъди ошӯби Абдуҳалим Назарзода, муовини собиқи вазири дифоъ, мамнӯъ карданд ва он бо дархости достонӣ созмони террористӣ эълон шуд. Писари Наимҷон Самиев мегӯяд, падараш қабл аз ошӯб дар соли 2014 ба Русия омад ва дар Доғистону дигар минтақаҳои Русия зиндагӣ мекарду аз рӯи тиҷорат даромад ба даст меовард. Дар ин муддат, ки борҳо марзро убур кардааст, ягон дафъа боздошт нашуда буд.